Tajikistan, the land of peace and friendship. مرحبا به تاجیکستان آفتابه. مرحبا به بهشت روی زمین. тоҷикистон бо доштани табиати зебо, кӯҳҳои сарбаафлок, маконҳои таърихӣ, хӯрокҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумиаш машҳури оламу оламиён гаштааст. ҳамасола ба ин сарзамини офтобӣ аз тамоми гӯшаву канори олам сайёҳон ташриф меоранд ва аз тамошои он лаззат мебаранд. ин навбат мо тасмим гирифтем ки ба ҷануб ва шимоли тоҷикистон рафта қисмате аз онҳоро ба шумо ошно карда бошем. Саразм. шаҳри Саразм яке аз ёдгориҳои қадимтарини давраи энеолит ва аввали асри биринҷи Осиёи миёна ба ҳисоб рафта. дар соҳили чапи яке аз дарёҳои бузургтарини Осиёи миёна Зарафшон, дар баландии 910 метр аз сатҳи дарё, 15 километр аз шаҳри Панҷакент ва 45 километр дуртар аз шаҳри Самарқанд ҷойгир аст. ба ақидаи барҷастатарин донандаи забони суғдӣ Литвинский, Саразм маънои сари заминро дорад. Саразм чигуна кашф шуд? соли 1976 сокини деҳаи авазалии шаҳри Панҷакент Ашурали Тайломов ҳангоми хонасозӣ табарчаи биринҷинро дарёфт мекунад. сипас бостоншинос Абдуллоҷон Исоқов барои овардани табарча ба хонаи он мард меравад ва ҳамин тариқ моҳи сентябри соли 1976 қадимтарин шаҳраки суғдиён Саразмро кашф мекунад. шаҳри Саразм дорои қаср ва маъбад, маҳалҳо ва кӯчаҳо буд. хусусияти хоси меъмории Саразмро мавҷудияти шаҳрҳои азиму муҳташамаш ташкил медиҳад. ҳар як бинои истиқоматӣ аз 8 то 15 ҳуҷра дошта, ки дар он аз 20 то 30 кас ё аз 4 то 6 оила зиндагӣ мекарданд. пажӯҳишҳои муштараки намояндагони бостоншиносии Русия, Фаронса, Амрико, Италия ва бостоншиносони Тоҷикистон дар тадқиқи мероси қадимтарини халқи тоҷик ҳиссаи бузурге мегузорад. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 сентябри соли 2001 ёдгории Саразми шаҳри Панҷакент ҳамчун маркази ташаккули тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон, мамнунгоҳи таърихиву бостоншиносии Саразм эълон гардида 3 июли соли 2010 бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ин ёдгории нодир аз ҷониби ЮНЕСКО ба феҳристи мероси фарҳангии умумибашарӣ ворид гардид. 12 сентябри соли 2020 бошад 5500 солагии ин шаҳри қадимаро бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо як шукӯҳу шаҳомати хоза таҷлил карданд ва ҳамчунин осорхонаи Саразмро низ ба истифода қарор доданд, ки ҳамаи бозёфтҳои дарёфт гардида дар ҳамин осорхона маҳфуз аст. мисоли маликаи Саразм, хабарҳои мисӣ, изибҳои одамон ва ҳайвоноти қадим, маъбадҳо ва ғайра. марҳабо ба тамошои гаҳвораи тамаддуни тоҷикон Саразм.
дар баробари рушд ва тараққиёти дигар соҳаҳо дар Тоҷикистон, инчунин ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ низ диққати хосае зоҳир мегардад. барои исботи ин гуфтаҳо мо сафар кардем ба ҷануби Тоҷикистон ба ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон. эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ боиси эҳё гаштани ҳунарҳои қадимаи халқи тоҷик гардид, ки ҳунари оҳангарӣ низ аз қабили инҳост. Амиралӣ Гулов сокини ноҳияи Ҳамадонӣ буда, аз овони ҷавонӣ ба касби оҳангарӣ машғул будаву зиндагиашро аз рӯи ҳамин касб пеш мебарад. воқеан ҳунар ҷавҳарест, ки ба инсон бузургию шаҳомат бахшида ӯро болидароҳ мегардонад. ҳунарманд дарёере мемонад, ки онро доимо обест зулолу ошомиданӣ. доштани таҷрибаи зиёд ба қаҳрамони мо даст додааст, ки асбоберо созад, то дар кораш осонӣ зам кунад бо диҳаки барқӣ. ба гуфтаи амаки оҳангар, солҳои пеш кор бо оҳан хеле душвор будааст ва аммо эшон бо ихтирои ин асбоб ҳам корро осон карданду ҳам раванди корашонро тезониданд. ба қавли усто Амиралӣ, музди меҳнати инсон агар аз як тараф маош бошад, аз тарафи дигар омӯхтани ҳунари бузург аст. ва ин аст, ки усто фарзандонашро низ ба омӯхтани касби бобогӣ ҷалб намудааст, то ҳам ба кори падар кӯмакрасон бошанду ҳам соҳиб ҳунар. ай ҳаммада касби вазмини қимтар ами оҳангариай, якум ки ба баракатай, дуюм ки кори мисол ҳаст, ки бе и дигар кору карда намешавад. ҳамин ин кори аст, ки ҳама ай истифода мебарад. дар устохонаи амаки Амиралӣ метавон ҳама гуна асбобҳои рӯзгорро дарёфт, аз гулмехи оддӣ сар карда то тешаву табару досу калан. омӯзиши ин ҳунарҳо ба усто амак аз кӣ сарчашма гирифта буд? касба авлодуму ай боло ватанои боло меган дашти ҷо дар вақташ амакиёму бобиёму ҳамаш устои оҳангар будан, устои оҳанрез будан. худ ӯ оҳанрезӣ дар ҷо нест, хуҷук нест, иҷа трактора. анак мо ҳамо гуфтан ёд гирифтем, падаромо ба мо нишон додан, хай падаромо кор кардан кам, бо мо кунмо свачкира хундем, дар гаражи колхоз кор кардем, гаражи колхоза сехи оҳангарӣ буд. чун усто амак дар деҳот зиндагӣ мекунанд, асбобҳои омода намудаашон пурра ба хоҷагии қишлоқ лозим аст ва талабот низ ба ин асбобҳо хеле зиёд аст. ира клан меган, кланди кедман дискаи наби қулуқмайдакини ай беҳад материали сахтай барои чобук кардан. заминои наи сахта дар лубои замин медроя. кор карданда мекорад кор куни вазминтар бошад во хубтар ай. сабукаш дар ҷои мулоим мешавад, дар ҷои сахтӣ намешавад. ин дар ҳама ҷо мешавад. ҳунарманди асил бо ҳунари волои худ дар ягон давру замон ба касе ё чизе муҳтоҷ намешавад, зеро худ кони ҳунари волост.
мактаб макони илму маърифат, фарҳангу адаб ва донишу хирад аст. нест касе ки аз ин даргоҳи муқаддас сабақ нагирифта бошад. пойдории истиқлолияти давлатӣ боиси рушди соҳаи маориф низ гардид. имрӯзҳо дар кишвар мактабҳои наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуда истодаанд. ин мактаби таҳсилоти миёнаи умумии номери 42 ноҳияи ҳамадонист, ки дар замони соҳибистиқлолӣ бунёд гардидаву ба истифода дода шудааст. муассиса ба талаботҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда, дорои синфхонаҳои компютерӣ, роҳравҳои зебо, синфхонаҳои алоҳидаи фаннӣ, утоқҳои алоҳидаи омӯзгорон ва тахтаи электронист, ки ин ҳама самара аз соҳибистиқлолии Тоҷикистон аст. дар ҳарамсарой танҳо ҷойҳои тафреҳии шоҳ аз қабили ошхона, меҳмонхона, театр ва ҳавзи шиноварӣ ҷой доштанд. дар он тарафи роҳ рӯ ба рӯи қалъа осорхонаи ҳулбук ҷойгир аст. осорхона соли 2011 бо дастгирии Вазорати фарҳанги Тоҷикистон сохта шудааст ва дар он ҳама ёдгориҳое, ки дар вақти ҷустуҷӯҳои археологӣ ва ҳафриётӣ аз дохили қалъа ёфт шуда буданд, маҳфузанд. дар осорхона намунаи сутунҳои қалъа, нақшу нигораҳои деворҳо, харитаҳои шаҳр, нишон, парчам, асбобҳои рӯзгор ва дигар лавозимотҳои амсоли инҳоро дидан мумкин аст. инчунин аксҳо ва расмҳое, ки аз ҷараёни ҷустуҷӯҳои ҳафриётию археологии ҳулбук гирифта шуда буданд, дар дохили ҳамин осорхона маҳфузанд.